давраи ҳазрати Мусо буд. мега бисёр мега як ҳами чизи мусибате болушон омаду ҳаво гарм пустина бигем. баъдан мега қавмаш гуфтанд эй Мусо, гуфтанд хак бугу худото дуо кунӣ як борон ягон чи буборо охи. ҳама гуфти гапо борон нам чанд қадар. баъд мега ҳазрати Мусо ҳам даст бардошт назди Аллоҳ дуо кард ки мақсад худоё мақсад борон мон мақсад чи ки борон бубора. Аллоҳ меҳрубон хитоб кард ки гуфт дар байнтон гуфт як гунаҳгор одами гунаҳгоре гуфт гуфт ҳаморо бугу берун шава гуфт борон мебора гуфт. баъд мега ҳазрати Мусо омад байни қавмаш гуфт ҳам кие одами гунаҳгор гуфт бугуш мега берун бурое борон мебора мисол борон Аллоҳ худованд мода мақсад чи мекунад. чанд бор гуфт мега ҳеҷ кара буромад мега ки борон борид. мега ки борон борид мега. баъд ҳазрати Мусо ҳайрон шид гуфт эй худо гуфт и бачаи инсони гунаҳгор гуфт набуромаду борон борид. гуфту инсони гунаҳгор гуфт тавба кард гуфт. гуфт инсони гунаҳгор гуфт сидқан тавба кард гуфт. бахшиш пурсид тавба кард, тавбаи насӯ кард гуфт. ба ҳамин хотир гуфт моро бахшидум гуфт ва борона болои сари шумо ҷорӣ кардам гуфт.